бо мақсади баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолӣ дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд меҳмонхона ва ошхонаву тарабхонаи нав бунёд мегардад. Дар ин бора дафтари матбуотии ҳукумати Суғд иттилоъ дода афзуд ки раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода бо ҷараёни сохтмони иншооти гуногун дар фурудгоҳ шинос гардидааст. Сохтмони биноҳои ҷадид ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон идома дошта, феълан корҳои пардозгариву ороишӣ амалӣ мешавад. Бинои меҳмонхона аз 5 ошёна ва 90 ҳуҷра иборат буда, дорои 188 кат мебошад. Бинои ошхона ва тарабхона бо ҷойи нишаст барои то 300 нафар сохта шуда, дар оянда шабонарӯз фаъолият хоҳад кард, омадааст дар иттилоия. Дафтари матбуотии ҳукумати Суғд афзуд, дар ҳудуди фурудгоҳ инчунин корхонаи дӯзандагӣ ташкил шуда, либосҳои махсуси корӣ барои кормандони шӯъбаву хадамоти фурудгоҳ омода карда мешавад. Таъкид шудааст ки корҳо барои таъмини сатҳи баланди бехатарии парвозҳо низ амалӣ мегардад. Аз ҷумла барои мутобиқ намудани фурудгоҳ ба стандартҳои байналмилалӣ барои нигоҳдории мошинҳо дар минтақаҳои истгоҳи мошинҳои махсус, боксҳо бо ғунҷоиши 20 нақлиёт бунёд гардида, дар ошёнаи дуюми бинои мазкур утоқҳои корӣ барои кормандон сохта мешавад. Раиси вилоят зимни боздид аз фурудгоҳ аз масъулин хост то иншоотҳои нав саривақт бо сифати баланд мавриди истифода қарор дода шавад.